алишер муродов хонандаи мактаби санъати бачагонаи шаҳри бохтар аст. ӯ таҷрибаи 4 солаи навохтани асбоби мусиқии кларнетро дорад. алишери хурдсол 1 сол қабл ҳам ҳамчун довталаб дар озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман ширкат варзидаю ҳунари худро санҷид. соли гузашта ман дар озмуни тоҷикистон ватани азизи ман иштирок кардам, аммо то сатҳи вилоятиро рафтам, мағлуб шудам. Ба озмун ҷиддӣ тайёргарӣ дидостам. айни ҳол шогирди худро ба озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман тайёр карда истодаем. тӯли 2 ҳафта шуд ки мо ами оҳангро кор карда истодаем. навозиши чакчаки борони баҳор. хай кӯшиш мекунем ки ҷои намоёнро ишғол намояд шогирди мо, дар чорабиниҳои сатҳи фарҳангӣ иштирок кунад. мағлуб гаштан дар озмуни соли қаблӣ ҳам алишерро дилсар накард. ҳамин аст ки ин шабу рӯз бо устоди худ дубора машқу тамрини мусиқиро зиёд мекунад. ӯ ният дорад имсол низ бо ширкат кардану пешниҳоди ҳунари хеш бахти худро санҷад. зеро навозиши мусиқӣ бо асбоби кларнет шуғлест дӯстдоштанӣ барои ӯ. тӯли 1 моҳ зиёд мешавад ки мо ҳам ба озмун тайёрӣ дида истодем, чунки кӯдакон шавқу рағбат зиёд шудааст. бо тайёрии хуб иншоалло ҷойҳои намоёнро ишғол менамояд. имсол мехоҳам ки бо мусиқии чаки борон ба озмун иштирок кунам. умедвор ҳастам ки ҷои намунавиро сазовор шавам. тӯли 4 сол шуд дар синфи кларнет алишерҷон мехонад. алишер зеҳнаш тез аст. ягон оҳангро менавозам, дарав мақсад аз худ мекунад. шогирди пешқадам аст дар синфи кларнет. дар дигар симхонаҳои мактаби санъати бачагонаи шаҳри бохтар ҳам имрӯз омӯзгорону шогирдон машғули тамрин гирифтананд. ҳар як омӯзгор аз рӯи равияи худ талош меварзад беҳтарин шогирдонро интихобу ба ин озмуни ҷумҳуриявӣ омода созанд. ҳар як сол накам аз 20 нафар дар мактаби санъати бачагона иштирок менамоянд дар озмун ва соли дуюм буд аз мактаби санъат шогирди мактаби санъат зафар раҳимов ҷои аввалро ишғол намуд, ҷои намоёнро аз номинатсияи композиторӣ. ва соли гузашта аз мактаби санъати бачагона 27 нафар иштирок карданд. 3 нафар ба даври ҷумҳуриявиро хат гирифтанд. онҳо бо дипломҳо сазовор гаштанд. ҳар сол зиёда аз 20 нафар иштирок менамоянд. симхонаҳои асбоби зарбии мактаби мазкур ҳам дар ин шабу рӯз бисёр пурсару садо аст. чун шогирдони таблу доиранавоз низ хоҳиши ширкат кардан дар озмуни тоҷикистон ватани азизи манро доранд. аз ин рӯ устодон ҷидду ҷаҳд мекунанд то шогирдон бо муҳаббати том дар даст доираю табла гирифтану даф заданро омӯзанд.